Шаве пеши Худо бигиристаму зор, шаве пеши Худо бигиристаму зор. Мусалмонон чаро хоранд зоранд? Нидо омад, намедонӣ ки ин қалб, нидо омад, намедонӣ ки ин қавм диле доранду маҳбубе надоранд. Ба ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Шаб аст, ҳама хоб, аммо хоб аз дидаҳои ман паридааст. Медонед чаро? Як наворе омад, ки ростӣ дигар фаҳмонданам душвор. Хубаш бубинед. Вақте ки мезанад, хомӯш аст. Вақте ки мезанад, нафасаш мегардад. Ба Худо, дигар инсон наметавонад ин чизро фаҳмондан, бисёр душвор аст. Чӣ фикр доред? Дар ҳақиқат хоб аз дидаҳо парид, куллан парид. Нигоҳ кунед, наход ки ин қадар баъдан чизҳоро мо намехостем нишон диҳем, баъдан чизҳоро ҳам намехостем, ки таби шуморо хира кунем. Аммо мӯйсафедон мегуфтанд, ки як як бояд нишон дод, ки то дигарон ислоҳ шаванд, то дигарон ба қадри фарзандонашон бирасанд. Эй касофат модар, оё намедонӣ, ки ҳазорҳо ҳазорҳо нафар барои фарзанд зор ҳастанд, ба нохуни фарзанд зор ҳастанд? Намедонӣ, ҳазорон нафар ҳастанд, ки миллион миллион сарфа мекунанд, ки то соҳиби фарзанд бишаванд, шабҳои дароз гирья мекунанд ба хотири фарзанд. Намедонӣ, зиндагиашон талх аст, дар хонаашон садои кӯдак нест, тифл нест. Оё намедонӣ, зиқ ҳастанд? Аксарияташро меомӯзем. Агар зану шавҳар ки ҷанг карданд, тез шуданд, зуд аламу аз фарзанду аз кӯдак мегиранд. Мо намегӯем, ки дасто шиканад, мо мегӯем, ки инро модар гуфтан дар кор нест. Хоҳиш мекунем, киё ҳастанд, ки ҳамин дар шаҳри Душанбе, ва медонем, ки панҷ панҷа як нест, аммо ман намедонам чӣ бигӯям, аммо хоҳиш мекардем, ҳар нафароне, ки дар ҳамин шаҳри Душанбе ҳастанд, пешгирӣ кунанд, корбарӣ кунанд, бибинанд, ки чӣ гап аст, ва ҳатман ҷазояшро бидиҳанд, ҳатман ҷазояшро бидиҳанд. Ин ман намедонам, ин модар девона аст гуфта метавонам. Ҳатто ман намедонам, ягон балои ёраш нашуда бошад. Ҳар тамошобине, ки фарзанд дорад, хуб мефаҳмад, ҳар яке ӯро ба ҷои фарзанди худ тасаввур мекунад. Охир ношукр аслан ҳаминҳоро гирифтан дар кор аст. Ҳар касе, ки зулм меорад болои кӯдаконаш, ҳеҷ чизаш дарднок нест, ҳеҷ чизаш аламовар нест. Ба қадри фарзанд намерасед, гирам фарзанддора. Ман намедонам, хешу табор ё киё ҳастанд, гиранд, аслан садқаи фарзанд мешаванд. Ман садҳо мардума медонам, ки назди мо гира мекунанд ё чӣ коро намекунанд, ки соҳиби фарзанд шаванд, ба хотире ки дилашон тасалло бишавад аз бефарзандӣ. Аксараш ҳатто зиндагиаш вайрон. Инҳо бошанд ношукрҳо, ба фарзанд киҳо зор, киҳо безор. Порчаи шеърӣ буд, мегуфт: фарзанд ин меваи боғи дили мову шумо. Хом накунед, меояд ғазаби Худо. Пеш аз гуноҳ кардан андеша кунед, ягон кори шумо намемонад беҷазо. Ӯ кӯдак аст, ӯ фаришта аст. Садқаи кӯдак бишавӣ, садқаи фарзанд бишавӣ, садқа шавӣ. Худо шоҳид аст, ки садҳо тамошобинҳо ҳастанд, ки розӣ ҳастанд, ки ҳамин фарзандро бигиранд. Садҳо, чун аз таҷриба мегӯем, садҳо омода ҳастанд, ки биёянд ҳамин кӯдакро бигиранд. Аз уҳдааш намебароӣ, те ба як фарзанд зор бигирад, калон кунад. Худо нигаҳбонтон, дӯстон. Фарзандакотонро эҳтиёт кунед, лату кӯбшон накунед. Фарзанде ки лату кӯб мекунӣ, тарсу мешавад. Ӯ баъдан мегӯянд, ку тарсончак мешавад, чун аз хурдӣ падару модар мезанад. Беҳтарин тарбия ин аст, ки шумо бояд дар хона намуна бошед. Мехоҳӣ, ки фарзандат дурӯғгӯй нашавад, худат дурӯғ нагӯй. Мехоҳӣ, ки фарзандат ибодат, худат вақташ ибодат кун. Тамоми чизе вая фарзанда бояд тарбия кунем, ки пагоҳ аз уҳдаи худаш барояд. Вақте ки навор баромада буд, ростӣ, бисёр мардум хавотир шуд. Гарчанде ки фарзанди онҳо нест, хавотир шуд. Нигоҳ кунед, вақте ки ягон кас ҷиноят мекунад, чӣ дуздӣ мекунад, чӣ ғоратгарӣ, чӣ ягон чизи дигар, мардум парво надорад. Ин ҳолат ҳолате буд, ки дар рӯҳи инсон, яъне таъсираш дар рӯҳи инсон буд, ки одамизод тоқат карда наметавонист. Дунёи пур армон бин, Шумо гоҳ қимат, гоҳ арзон бин. Ятими дил вайрон бин, ин кӯдаки гирён бин. Фарёд эй, фарёд эй, фарёд эй, фарёд эй. Бегуноҳан онҳо, лек мо гунаҳкор. Ба фарзандзор киҳо ҳастанд, киҳо безор. Куҷо шуд ин виҷдону ин номусу ор? Э бемеҳрон, Худо кунад шуморо хор. Бегона дунё, вайрона дунё, бегона дунё, вайрона дунё. Гиря макун, аз гиря дилгашта хун. Ҳамроҳи ту мегиряд ин чархи гардун. Гиря макун, аз гиря дилгашта хун. Ҳамроҳи ту мегиряд ин чархи гардун. Бегона дунё, вайрона дунё, бегона дунё, вайрона дунё. Фарзанд ин боғи меваи мову шумо, хом накунед, меояд ғазаби Худо. Пеш аз гуноҳ кардан як андеша кунед. Ҳар як гуноҳ фардо намонад беҷазо.